дар даромадгоҳи ҳудуди ноҳия миёни кӯҳҳо ҳавзе кабуд мавҷуд аст ки бо шигифтангезии худ дар дил меҳри дигареро ҷо мекарду тамоми ҳашамату бузургии ин маконро нишон медиҳад. аз санаи пайдоиши ин ҳавз маълумоти дақиқ пайдо накардем, вале маълум аст ки ҳавзи бо номи кабуд таърихи тӯлонӣ дораду новобаста аз оне ки ба табиат зебогӣ иловагезам кардааст, ҳамзамон оби ин ҳавзро бошандагон барои табобати бемории кабудсулфа низ истифода мебаранд. қариб 40 метр чиқирай зиёда қариб 18 000 моҳия ҳозира шуда хеле ояндаҳо ҳаракат дорем то як 90 000 100 000 барасонем. ҳозир чия белия мурай сазанай ширмоҳияй як 3-4 намуда аст. ин ҳам имсол тараққӣ боз чӣ кардагӣ уна майда бача тухмдо партофтагӣ мавзӯъ аст ки дили ҳар каса тасхир месозад. ҳар кас мехоҳад онҷо тамошо кунад, як каме дам гирад, як оби мусаффое дорад, гулмоҳии зебо дорад ки унҷа ҳам ҷои сайру тамом. агар қаблан ин ҳавз танҳо барои тамошо ва истироҳати мардуми дохил ва хориҷ маҳсуб мегашт, ҳамакнун сокинони деҳа тасмим гирифтанд ки дар ин мавзеъ рушди моҳипарвариро ба роҳ монанд. ба қавли Хушвақт Муродов, 6 моҳ қабл барои санҷиш гузаронидан аз дигар минтақаҳои мамлакатамон теъдоди 18 000 моҳиҳои зоти маҳаллӣ ба ин ҷо овардем. аз таҷрибаҳо маълум аст ки оби ҳавзи кабуд барои парвариши моҳӣ мутобиқ аст. тоза якмуш худаш чишма дора, баъд обуш поён мегзара, обуш надора, оби банушокира мешава, чи надора, худаш ширмоӣ дошт. Деки хай ба ӯ дараҷа як чира набуде, озин имсол хой сарина диёрам чукум оё маълума ки шида истода сохи. Дар ояндаҳои шолум мешава бо нахстар. ҳар рӯзаш дода истем хӯрокам ҳар рӯз метием хӯрок. Та бе хӯрок намешава ира. ин макашу метием ҷаварӣ, ана чи ҷармаи гандам, сабуз, ҳар намуд ҳар хел метием шу. Ординав ҳам ёр нағз мебинад нон ямара.